Салом алейкум мардум, ма Парвиза Нью-Йорк. Имрӯз саҳар хестум хабарои нағз. Ҳама дуроен хайр ман хабарума. Инҷа дуроен ба филму ҷадам одамо бисёре ждат кардестан. Инҷо далит кунуша. Як дақиқа. Камерам вайрон шид, даётон боша вай дафъа ман як камераи дополнительный мондагӣ будум, аммо ҳисоб вайрон шид. Ами саҳар хестум рости гап як видео обращенияи аму ректори институти ва аму именно инфексиони Америка баромад кардай. Номи дорушон ремдесивир будай. Ду намуд дору ино тест карда буданд. Даётон бошад видеои пештара ба ман гуфта будум ки ино ду намуд доруя тест карданд. Аму ду намуд дору якташа уже дабро додан. Якташ номуш ремдесивир, яктаи дигаш плацебо. Дута плацебо. Бо таги видеомда ман силкаоша мепартон бинен. Ҳозир як дақиқа ма прямой макшум. Саволотон да ҷавоб метум як дақиқа бародарам. Чо шудем? Ама кас ман пештараша маҳкам кунем ки ба филм бисёри мардум унҷа дар рӯзи иштагӣ интизори видео мешаванд. Пештараша удалит кунам. Баъд саволотонда якта ҷавоб метунем. Тоза шид вайш, ҳатман ҳозир мардум инҷа медурая. Бо як бор дига салом ҳаматонда. Имрӯза мавзӯъ дар бораи дорое ки Америкада якумин бор тест карданд. 1000 касала гирифтанд аз 68 больница. Яъне ки 68 больницаи Америка 1000 та касала гирифтанду ду намуд доруя тест карданд. Ду хел дору номша бо инҷа да ман менависум, пин мекунам. Якташ ремдесивир. Инҷа да менависум. Дуюмуш ба плацебо. Мя пин кунам, бисёр мардум савол накарданд. Ҳамин ду намуд дору якташа иҷозат доданд аз ҳисобе ки аз 1000 одаме ки ҳамин доруя лечениша сар карданд, духтуро кати 8% бандагӣ кард. Ай дигар дору боша бо 1000 кас дига тест карданд, аз дигар дору боша 11% бандагӣ кард. Яъне ай 1000 одам 8% банда шуд, мурд. Ай ҳисоби дору ёрдамшон накард. Сроки леченияшон боша рамдесивир кати сроки лечения ҳамин 1000 одам 11 рӯзда одам соз мешудай. Яъне ки восстановид мешудай. Организмаш уже против ҳамин дору, против ҳамин вирус бароса мекунад. Пеш одамо 25-30 рӯз, 40 рӯз хоб мерафтанд ҳамун аппарати нафаскашӣ кати. Баъд дар охираш баъзеш соз мешуд, баъзеш бандагӣ мекард. Дар танаи одам ҳамун вирус то ҳол меистад. Ҳамун ҳисоб дуюм доруш бошад то 15 рӯза одам соз мешудай. Ҳамин хел гапҳо рафтестай. Ҳамун ҳисоб ино уже сар карданд массови производствои ҳамин доруи ремдесивира. Корхонае ки нисбати дору кор мекунад Америкада, модам ҳастам хеле дар пушти ҳайкали Сино. Ҳозир ҳастам ҳайкали Сино нест намедонам, круги Қарабода. Ҳамҷа як корхона ҳаст нисбати дору ва именно савдо аптекаҳо кати саркор мекардаги Америкада ҳамин рӯз мумкин даже як саҳар рӯз ҳамин рӯз яъне ки иҷозат дод тамоми больницаҳода, тамоми аптекаҳода ҳамин доруя истифода бурдан. Яъне ки ҳамин бо главни ҳамун ректори гуфтагим, ректори институти ҳамин именно инфексиони Америка, одами номер 1 нисбати ҳамин дору кати ҷавоб медодагӣ, именно ҳамин вирус кати ҳамин рӯз баромад кард, гуфт ки ин дору одамоиро куштагия 8%. Ино то ҳол намедонанд ки ҳамун одамо именно аз ҳисоби ҳамин дору бандагӣ карданд, яъне ки ё ин ки вирус уже дар тавон авҷ ёфтагӣ буд ки ин дору уже ёрдам намекунад. Баъд айман шумода як совети ҳамчун бародарона ки пешаи ин доруя масалан гирифта истифода бурдан, илтимос духтуртонда аввал равен, духтур аввал фаҳма ки шумо на самом деле оё ҳамин коронавирусе ё ки не.
просто так грипп бошен и доруя нахрем, барои ки медонем любой дору эффекти хича дорад. Масалан любой доруя мехӯрем ягон ҷои организми одамда ягон хел противоречие мекунад, ягон хел зарараш мераса. Ҳамин ҳисоб камтар сабр кунем, ино уже разработкаи ҳамин пула выделят кардан, и корхонае ки именно ҳамин доруя баровардастем 100% уже ино сар кардан, болои ҳамин дорукати кор кардан. Камакак сабр кунем, насиб бошад меброяд. Дина официальни одамои ҳамин доруя, производителои ҳамин дору баромад карда гуфтанд ки то сентябрам мо ҳадди имконият улучшит мекунем и доруя. Мумкин ягон химический составша дига мекунану доруя улучшит мекунанд. Ҳамин ҳисоб сабр кунем, ҳамаш меша иншоалло, зиқ нашавем. Бародаре ки Тоҷикистонда эҳтиёт кунем, камкам дур шавем, камкам дистанция дорен ҳамдигартон, фикри худтонам накунем, агар фикри дигароя кунем. Мерем к саволу ҷавоботонда. Баъд як хабари дига хондум дар Азия плюс ки ҳам дар озодӣ ки як духтури тоҷик дар Англия, дар Оксфорд ҳадди ҳамин доруя биёфтааст, яъне ки вакцинаша ёфтааст. Ҳамун новости, одамое ки новости менависанд камкам дурӯғам меганда. Диромадум ка изучат кардум дар бораи ҳамун доруе ки бачаки тоҷик баровардагие. Вай дору барои маймуно кор мекунад. Маймуно да истифода бурган, маймун сос шуда. Баъзе маймунаш масалан дар давоми 15-16 рӯз сос шуда и амно ози тест кардастам. Аку бисёри чихе гумшумода, бисёри беимунош хиёл мекунад ки одамои маймун омадагияну ҳам хем. Ҳамин ҳисоб маймун кати тест кардан, лекин одамда тест кардагида одамда таъсир ягон хел таъсир намекунад. Ҳамин ҳисоб вақте хабарҳоям хеле менависанд, ам хеле СМИ илтимос ҳамонро дастовер метиҳанд ки мардум хонаю мақсад фаҳманд. Ришом давидааст. Мегум ришоя монуманам ка ба сара кал кун. Як дақиқа занг задистам. Салом мардумда. Ҳамин ҳисоб камакак сабр кунен. И ҳамун бародаре ки дар Оксфорд доруя баровардагиян зиёдаи 6 то 8 моҳ гуфта вақтием мо ҳамин доруя барои одамо тайёр кардан метавонем. Ҳамин буд мавзӯи асосӣ дар бораи именно ҳамин дору. Боз як бор мегум, боз як бор ман духтур нестум, ман ягон адвокат нестум, ман ягон гарени нестум. Ман просто информация интернет мегирум, информация интернет шумода нишон метиҳум. Ҳамин хоида тарзи забони оддӣ карда тоҷики урусӣ алдараш шумода мефаҳмам. Ҳаракат кардисам ба пуррагӣ мулабора пас мекунам ки рости гап рӯзадорум ҳамин нишат кардистем. Қурбон охир занг задум, телефонта набардошти, бо занг задум, саҳар бо набардошти, як бор дига занг катиб гап задем таърихи Инстаграм. Хай афсус корум зиёд шид, дига ба дальши рафтум да. Дар бораи дору мегум, чӣ ки гуфтум, не духтурум, не адвокатум, не ягон одами гарини. Барои ман шумода мегум ки пешаи доруя, ҳамин доруя гирен хӯрдантон як бор духтуртонда равен, кати духтуртон як бор гап занем ки оё шумо коронавирусен ё ки не. Ман шахсан худум касал шидум, сос шидум. Мумкин ки баъд аз видеои маскаи тайёр кардагим ҳамин рӯз мепартом, мумкин баъд аз ҳамин видео ман кӯтоҳ карда чӣ хел ман ҳамин касалиро аз сарум гузарондум ва ҳоз дали мамен вақт ман чӣ хел ҳис кардастам шумода фаҳмонда метиҳум. Барои ҳамин сабр кунем, интизор шавем. Боз як бор мегум, дастотонро шӯен, дур гарден, 2 метр 3 метр маскаам кунем ки ҳаракат кунем, 2 метр 3 метр дур гарден. Ака фарбе шидай. Охир хӯрда хоб хӯрда рамазона бо тимболи саҳар то соати 5-6 ростига бедорем, хобум намебара. Баъдаи ифтор то саҳура бедорум. Боз як додарча занг зад, мебиёмам мегира мерам дальше. Ҳаминҷа бандаи Аллоҳ як бародар навистааст ки ёрдамаш кунен. Ина ман дар моҳи шарифи Рамазон ман шуморо дар группа пин мекунам. Бародарое ки тамошо кардастем намешида, ман бояд пини худам бирад кунам. Ози эфир сахранӣ шава соз меша бародаро. И ҳаминҷа кӯтоҳ карда гап мезанам, барои ки дар асос дар бораи ҳамин дору гап задум шумода. Одамое ки масалан ҳамин чизай
бо акай Парвиз Амхелӣ гуфт, Парвиз Амхелӣ гуфта уро рафта дория гирифта рафта ягон одаме ки ҳақиқатан ҳам масалан коронавируса илтимос чӣ накунем, лекин ина бинен 8% ай 1000 одам 8% бандагӣ кардагӣ боша, ҳисобе ки 1 миллион одам ино уже қариб ки зиёда 200,000 та дору уже сар кардан, тақсим кардан аптекаҳои дору ва ёдам тамоми ҳамин больницаҳои Америкада тақсим кардан биромадан. Ҳамин ҳисоб ҳама каса обод боше, бисёр вақт намегирам. Агар хоҳен ҳозир вақти рӯзатонам медроя, бачаҳое ки Россиядан вақти ифтортон медроя, баъда ифтор шумо таробе мерен. Ҳамин ҳисоб дар таги ҳамин комментария нависен илтимос тамбалӣ накунен, як секунд роен нависен ки ман пага соатҳои чанд прямой эфирда бурам, барои кадомтон ҳамин соати муайян шумо дар наздикай нағзай ай байни 100 кас 200 кас ман мебинам кадом соаташ шумо дар туғрӣ мебиёя, ман ҳамун соат медурам катитон ба пуррагӣ боз як соати вақтно мегирам, шумо кати савол-ҷавоб мекунам, иншолло ҳама саволотонда ҷавоб метиҳам. боқӣ ҳама каса обод бошед. Ака як карта бире чанд сум суд меша. Айн ами Саид Акбар Кабутов ҳамин так ҳамин видеода як нависем пага соатҳои чанда ма соати чанд ма эфирда дурам. Таги ҳамин видеода комментария нависем. Як бор дигар дар амони Аллоҳ бошен, ҳама каса обод бошен. Бародарое ки ҳаминҷа хайр пурсидестан илтимос дуроен ҳамин бародару дар ҳадди имконият ёрдамшон кунед. боз як бор дигар барои шумо хайртона худованд қабул кунад. ҳама каса обод бошед. Салому алейкум. Ман ин видеоро сахранит мекунам барои бародарое ки беумедан, ба умед шаванд ки дору мебирояд. дуроен ҳамин таги ҳамин видеода инҷа живой эфирда нанависен, таги ҳамин эфирда нависен соати чанди ё Тоҷикистон ё соати чанди Москва нависен, барое ки бисёриётон ай Москва медурем, бисёриётон ай Тоҷикистон. Таги ҳамин видеода нависен ки бо соати фалони тоҷикӣ ёки масалан 12 ёки соати 9 саҳари теҷикӣ ёки соати 7 саҳари Москов нависен. Ман ҳамуро ай 100 кас ай 200 кас мебинам. Яки шумо да удобнее анаму соата медурам, ман да любое время ҳозираш да удобнее, барое ки мебине хона даем берун мебурам, бачаҳо мебиёянд катишон я исусу мегардум, ёрдамшон мекунам ва ё мо да ёрдам мекунам. Ай ҳамун ҳисоб ҳама каса обод боше. боз як бор дигар аз Америка салом алейкум. Салом алейкум мардум, ман Парвиз, ман рафтум одамоеда ки рад кардан ҳамин хел салом алейки мана. Дар амони Аллоҳ бошен.